سلام و درودی به پایان برادرای عزیز، برادرای قدردان. شما همت بخیر و شادی باشه. خیلی که یک ماه پیش بود یا که یک ماه پیش بود من یک برادر هم دولت روس زنگ زد که همین دختر عمه ما گم شده. همین را یک بار التماس در هم مقصد سایت ها دودگیم، در مقصد کارمندای مقامات دودگیم، در همه جا دودگیم، همین یافت نشیده است. طولی 5-6 ماه میشه. التماس همین را یک بار شما هم реклама کنید. مقصد подписчикои мо ҳамин мо сарҷамем як оилае мегем. ина мақсад ай 500 ам гузашта рафтагем барои ҳамин қарӯзе мо ки ҳамин як реклама کنیم. як кас дида, як кас шинида, як кас медона якдигариша як чизи гумшидагишона биёванд, як ба ҳамдигар як кӯмаке کنیم. ҳамин хел ҳаст бародаро. мо хоб гуфтем ҳамонро қабул кардем. ин ҳамин худи ҳозир занг зад бо ҳамун бача ай Москва акаҷон бобои ҳоҷӣ ҳамонро мо ҷасадша ёфтем, бандагӣ кадай мурдай. ба ман пурсон кардам, гуфтам бародар чӣ хел шидай вай? гуфт ки рости габи бояд хона мехаридай, пул бурда бояд дасти одамда медодай, ай пушти пул куштайша. ина 7 моҳи ров нашида будай. номуш саломат будай, Сумаяш мегуфтиян. апаи Сумаямон мурдаша ёфтанд. албатта ки ӯ одаме ки ба қатл расонда ира қапидагиян дар дасти мақсад милисоан. бо рӯзои наздик дар телевизор хутон мебинед, нишоншон метаҳанд. мара ҳам бародар занг зад ки бародарҷон мо ҳамонро ёфтем. хеле хулосаи гап ёфт шид, мурдаша ёфтанд. ай пушти пул ина бинед ки кор ба куҷоро рафтай. худо япамона ҷош ҷаннат шава. айози карсар сера уш кана. боқӣ сарбаланду хунобод бошен. хулосаи гап мақсади видео ҳамин буд ки ҳамин апара мурдаша ёфтиянд. сарбаланд бошед ва бозам чӣ хеле ки ман мегум барои ҳамдигар мо дар корием. ин ама барои бародарои ғариб тавсия метавонам ширкати Муҳиддина барои гузаштани граница. вуҷуда бисёр бародарои ма ҳастанд ки 3 моҳда шонбуд мешава, граница мегзаранд. ина шофёрои таҷрибадор, шофёрое ҳастанд ки мақсад тӯли 11 сол, тӯли 12 сол дар ҳамин раҳ мераванд меоянд. мақсад омӯхта шидагиянд, таҷрибаи корӣ доранд. адресҳошон метроводни стадион дай. ин рақамҳои телефоншон занг бизанед, дар хизмати шумоанд, касоне ки дар ҳудуди шаҳри Москваанд. боқӣ сарбаланду хунобод бошен. худованд нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад.